ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Саудо ТВ. Нафаре ки ай душанбе хонахар ҳастен, ман авор кардам 10 хонаи душанберо ман авор мекунам. дӯстон, сериозли видео шудагиай тамошо кунен. одамое ки ай душанбе хонахар ҳастен ва нафаре ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои душанбе дорен, ҳамин навор дӯстон махсус шудагиай. Видео дӯстон видеои оддӣ нестай. сабр кард тамошо кунен. Гарани хонаҳои зурзурай мақсад ай душанбе хонахаро тамошо кунен. беҳтарин нархҳо, хонаҳои арзон, квадратҳои майда ва калону хонаҳои заминӣ ҳам ҳастанд. навора шурӯъ мекунем бачаҳо. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бачаҳо азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ро дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дар Душанбе қарор дорад. дӯстон, нигоҳ кунед. якум хона 6 хонагай дӯстон, 2 сотиқ замин дорад. хонаи назди ҳавлигӣ, ремонтош дараҷаи олӣ бо тамоми санъат шай. дӯстон, хона тайёрай. кадометон сум дорен, ина марҳамат беҳтарин вариантай. ида киҷоай? ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Озодии занон дар политехникум қарор дорад. дӯстони азиз, 960 000 сомон арзиш бо муомилаш қатӣ. ина қисми дохили хонаҳо. хонае ки тайёрай, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагиай. ина баъри шумо рақамҳои 1402 аз номи Саудо ТВ метонен занг занен, боқимонда маълумоташа бигирен. марамат дӯстон, пурсониши худтон. дӯстон, мегзарем ба дуюмин эълони имрӯзамон. мо дар равон кардам будкаи фурӯшӣ ки дар дохил чӣ дорад. нигоҳ кунед. будкаи фурӯшӣ дар дохилаш дорад аппарати клубник, шоколад, аппарати пахтазанак, яъне ки пахтақанд, аппарати попкорн, холодильник, тостер, тифали 10 литра, фритюница, картошкапазак, лавозимот барои тайёр кардани клубник, шоколад ва попкорн ҳамаш ҳаст. мегирӣ, кора сар мекунӣ. арзиш 34999, яъне ки 35000 сомонӣ. беҳтарин вариант барои бизнес кушодан. дӯстон, рақамҳои соҳиби мулк ахираш 1482 аз номи канали мо ҳозир занг занед. бачаҳо, ака мега сум дар кор, арзонтар модам ами будкашара мефурӯшам, касе мегира ошно шавад. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираро бинед дӯстон, бо тамоми санъат шай. секомната квартира дар этажи 6 наздики коллеҷи тиббӣ ки дар ноҳияи Рудакӣ, фабрика Ленинграда қарор дорад.
ай тиреза бери набинен. гирду атрофа тамошо кунед. айна қисми дохили хонаҳо наздики коллеҷи тиббӣ, мактаб, масҷид, бозор Садиқ, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград, шаҳри Душанберо нигоҳ мекунам. 579 000 сомон бо муомилаш қатӣ. чем рафта хонаи коробка мегирен, усто мемонен, стройматериал мехарен. хулоса ки корбори зиёдӣ мекунен. ина хонаи тайёра фикр мекунам сум боша бигирен. хубай дӯстон, 66 квадрат 3 дар хонаи 579 000 сум. рақамҳои 61 ахири рақамҳои соҳибхона аз думи Саудо ТВ занг занед. бародаро, ай кадом тараф то чанд сомона хона дар кор комментария кунед. кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен дар WhatsApp маро кунед, ёки омада ай пеш навораш мекунам, ба зудӣ савдош мекунем. худо хоҳад. мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. як сотиқ замин дорава ду дар хона кадагай. хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. даги ҷояй Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Душанбе, Нагорни, ресторани Тоқияйку дӯстон. пушти бозори Меҳргон. ай тарафаш. тарафи зелёни қати исмерем дӯстон, баъдан мешава ашам, баъдан хулоса ҳамун тарафи Нагорни ресторани Тоқӣ. 470 000 сомон арзиш бо муомила. қисми дохили хонаҳоро тамошо кунед, кадом ҳолатда қарор дора. я фикр дабиен, рақамҳошонро занг занен, хонара барем бихарем. бачаҳои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ. дар видео лайк монен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. чизе ки ҳаст рӯй кунен, ёки омада пеш навораш мекунам. оиди хона пурсон шен. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшие ки дар Душанбе ай. адрес ЖД вокзал. бачаҳои азиз, нигоҳ кунед. квартираи фурӯшӣ дукомната 54 квадратни метр. 54 квадрат дукомнатагай. мега ки ами ҳолат қатӣ, инами ремонтои мақсад кадаги қатӣ 500 000 мегем, бо муомилаш мекунем. адрес ЖД вокзал. 54 квадрат 500 000. тарафҳои Назаршоевда қарор дор. рақамҳои ахириш 0900 боқимонда маълумотора занг бизанем бигирем. бачаҳо, навор чӣ хел ай? хонаҳо маъқул шид ё не? кадом хона бадтар бидид шид? худшона занг зад пурсон шин. бачаҳо, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои меҳрубон, 395 000 сомонда шумо метавонед квартираи арзон бихарен. як хонага квартира бо ремонти замонавӣ дар этажи 8, масоҳати 42 метри квадратӣ. бародар азиз, 42 квадрат, этажи 8, 395 000 сомонӣ бо муомилаш қатӣ. марамат дӯстон, далтиши маълумот рақамҳои 67 занг зад бигирен. бародаро, ами наворда лайк монен. ами чанд қад дастгирӣ шава, худо хоҳад бо хонаҳои арзон мешава. мо ки навор мекунем, шумо тамошо мекунед. талабот боша, навор ҳама вақт мешавад. дӯстони азиз, дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 3, масоҳати 65 квадратни метр. 500 000 сомон. дӯстон, 65 квадратай ноҳияи Фирдавсида қарор дора. нархи созай дӯстон, просто централни точкаай, ба ҳам хотир коробкаам боша, не ки хела созай. 65 квадрат мегирен, ремонтш мекунен. далчи дар хизмат хона. ноҳияи Фирдавсӣ Душанбе. 500 000
етажи сеюм духонага 65 квадрат. рақамҳои 0707 да ҳозир занг занед дӯстон. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 299 000 сомон ай. 48 квадрата 299 000 сум мега дӯстон. эй дӯстон, марҳамат. одамое ки чашмотон чор хушо ба ҳолтон тамошо мекунед мора, ина марҳамат дӯстон. амин наворои мора шумо сабр ка тамошо каан гирен. иншоалло мега ку сабр талхай мева ширинай. иншоалло як рӯз ягон хонаи арзон аями навороям ба қаб мекунен. ду комната дар соколни этаж минус якум этаж подвалда 48 квадрат дар Зарафшон ай дӯстон, Душанбе, ноҳияи Сино 299 000. рақамҳои 2480 да занг зад боқимонда маълумотро бигиред. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 65 квадрат ай. духонага ай. 14 этаж ай. ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Ленинский районда қарор дорад. мега ки 360 000 мегем. 360 000 сомонӣ мегем. мо муомила мекунем. рақамҳои 61 61 61 ахири номери соҳибхона боқимонда маълумоташа бигиред дӯстон азиз. оиди ҳамин хона дӯстон маълумот камтар камай худшонда зангза пурсоншем. дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. дар 14 этаж мо дар ноҳияи Сино дар 82 микрорайон як хонагаи 50 квадратара 475 000 эълон кестем дӯстон. Марақанд паласи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 82 микрорайон дӯстон азиз. хона ҳолати коробка, ина марҳамат тамошо кунен. агар ки лозим боша, интересат карда бошен, агар занг зад бо далтиши маълумоташа бигиред дӯстон. با دوستان میگذاریم با 11مین کвартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 550 000 сомон арзиш дорад. ду комната квартира дар этажи даҳум масоҳати 47 метри квадратӣ дар гиҷоҳай дар политехникум қарор дорад. душанбе политехникум. ду хона 47 квадрат, этажи даҳум 550 000. хона тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. ҳами касе мегира
даромада зиндагиро сар мекунад ба гарантияш бачаи азиз. Барома далчи маълумот занг зад пурсоншен. дӯстони азиз, навораи мо тамом шид. ирӯза ҷанбаси чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, комментария кардем, хоҳиш кардем, ҳамаш омодем. ма далчи WhatsApp мегзорам, роӣ кунен, хонаҳотонро роӣ кунен. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Facebook ва дигар сайтҳо дар хизмати шумо. 9 сайта навор мекунем, ба зудӣ савдош карда метем. ина WhatsApp ма дар экрани шумо, хонаҳотонро видео кунен ёки омадаи пешнавор мекунем. зинда бошем бачаҳо, раҳмат ки Сауду ТВ-ро интихоб кардем барои харид кардани хона. тамошо мекунем ро бачаҳои азиз. раҳмат дӯстон, ай ҳаматон миннатдорем.